рӯзи дарҳои боз дар китобхонаи миллӣ. раиси вилояти суғд собиқадорони маорифро аёдат намуд. дар донишгоҳи давлатии хуҷанд озмоишгоҳи муосири тиббӣ ифтитоҳ ёфт. мусодираи қариб 6 кило тилло аз мусофирони хатсайри душанбе деҳлӣ. бахшида ба рӯзи китоб ки ҳамасола санаи 4 сентябр дар тоҷикистон баргузор мегардад, санаҳои 4-5 сентябр соли равон дар муассисаи давлатии китобхонаи миллии тоҷикистон рӯзи дарҳои боз баргузор мегардад. дар ин бора дар сомонаи китобхонаи мазкур иттилоъ доданд. зимни он барои дар сатҳи хуб муаррифӣ намудани китобу китобхона аз ҳисоби кормандони тамоми шӯъбаву бахшҳо 40 нафар кормандони ҷавон ҷалб шуданд. саёҳат дар дохили китобхонаи миллӣ воситаи муаррифии китобдӯстиву китобдорӣ ба ҳисоб рафта, дар раванди он бо имконияту афзалияти узвият ба китобхонаи миллӣ шинос мешаванд. ҳамзамон шаҳрвандон ва меҳмонон аз сатҳу сифати хизматрасонӣ низ огоҳ мегарданд. раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода ба дидорбинии чанд нафар собиқадорони соҳаи маориф рафт. раиси вилоят зимни дидорбинӣ бо собиқадори маорифи шаҳри хуҷанд, омӯзгори фанни таърих ки зиёда аз 50 сол ба хонандагон таълиму тарбия додааст, файзинисо ғафуроваи 90 сола, омӯзгори фанни забон ва адабиёти тоҷик ки беш аз 50 сол инҷониб ба хонандагон таълим додааст, тавҳида баҳриддинова ва омӯзгори фанни физика ва математика, руқия тошматова ки зиёда аз ним асри ҳаёти худро ба омӯзишу ба камолрасонии хонандагон сарф намудааст, таъкид намуд ки ҳукумати мамлакат таҳти роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи татбиқи нақшаҳои стратегии худ ҳамеша ба омӯзгорон ва умуман ба кормандони соҳаи илму маориф такя менамояд, зеро онҳо дар ҳифзу нигаҳдошти дастовардҳои истиқлолият ва рушди минбаъдаи кишвар нақши пурарзиш доранд. аёдатшудагон Файзинисо Ғафурова, Тавҳида Баҳриддинова ва Руқия Тошматова аз таваҷҷуҳи президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзи миннатдорӣ намуда изҳор доштанд ки то ҷон дарамақ доранд баҳри тарбияву ба камолрасонии насли наврасу ҷавон ҳиссагузорӣ хоҳанд намуд. дар доираи таҷлили рӯзи дониш ва оғози соли нави таҳсил дар факултети физикаю техникаи донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров озмоишгоҳи муосири тиббӣ ифтитоҳ гардид, иттилоъ медиҳад Амид Ховар. озмоишгоҳ дар доираи эълон гардидани 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф бунёд шуда ба таъмини шароити мусоид дар самти татбиқи амалии донишҳои назарии донишҷӯён равона шудааст. озмоишгоҳ дар ҳамкорӣ бо ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди тибби муосир дар назди кафедраи электроникаи факултети физикаю техника таъсис дода шуда, фаъолияти он ба тайёр намудани мутахассисони лаёқатманди муҳандисӣ техникӣ мусоидат мекунад. он бо таҷҳизоти муосири тиббӣ муҷаҳҳаз гардида, дар доираи фаъолияти он донишҷӯён корҳои таъмир, васл ва фаъол намудани таҷҳизоти муосири тиббиро меомӯзанд. кормандони хадамоти гумруки фурудгоҳи Ню-Деҳли 2 мусофири хатсайри Душанбе Деҳлиро боздошт намуданд. ҳангоми аз назаргузаронии бағоҷи онҳо қариб 5,5 килограмм тилло дарёфт ва мусодира гардид. дар натиҷаи санҷиши дақиқ ва кофтукови шахсии мусофирон, кормандони хадамоти гумрук аз як русиягӣ ва шаҳрванди Тоҷикистон ки аз Душанбе ба Ню-Деҳли омада буданд, 5 килои 488 грамм тиллоро бо арзиши беш аз 2 лаки рупияи ҳиндӣ ё худ $330,000 дарёфт ва мусодира карданд, омадааст дар иттилоия. гуфта мешавад ҳар ду мусофир айни замон ба ҳабс гирифта шуда корҳои тафтишотӣ ҷараён дорад. дар ин бора Азия Плюс хабар медиҳад. санаи 3 сентябри соли равон бо ташаббуси яке аз варзишгарони маъруфи кишвар Фотеҳ Мухторов ва ширкати сайёҳии Сайри Бӯстон, инчунин дастгирии Кумитаи варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи сайёҳии назди ҳукумати кишвар ҳамзамон дастгирии бевоситаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент дуюмин ниммарафони кушоди кӯҳии байналмилалӣ дар яке аз мавзеъҳои сайёҳии Ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳафткӯл бахшида ба 32-мин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон зери сарпарастии якчанд корхонаву муассисаҳо аз ҷумла Авранг, минтақаи саноатии Суғд, нӯшокиҳои ташнашикани Сиёма, ҳамчунин Асосатсияи рушди сайёҳии минтақаи Зарафшон ва дигарон баргузор гардид. дар ин чорабинии варзиши сатҳи байналмилалӣ варзишгарон аз 15 кишварҳои хориҷ аз ҷумла Нигерия, Ҷумҳурии Мардуми Чин, Африкаи Ҷанубӣ, Кения, Покистон, Ҳиндустон, Австралия, Белгия, Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва ғайраҳо иштирок намуданд.
бояд гуфт ки дар чорабинии мазкур дар қатори ҷавон писарон варзишгар духтарон низ иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гардиданд. дар кори чорабинии болозикр раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода, раиси кумитаи олимпии Тоҷикистон ҷаҳонпаҳлавон Дилшод Назаров ва намояндаи кумитаи сайёҳии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок ва суханронӣ намуданд. маврид ба зикр аст ки ниммарафони кушоди кӯҳии байналмилалӣ масофаи наздик 22 километр, яъне аз кӯли якум то кӯли ҳафтумро дар бар гирифт. хушбахтона ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм дар байни ҷавонписарон ва ҷавондухтарон насиби варзишгарони ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷойи чорум, миёни варзишгар-духтарон насиби варзишгари Белгия ва ҷойи панҷум насиби варзишгар-духтари Австралия гардид. ба ғолибон барои ҷойи аввал 5000, ҷойи дуюм 4000, ҷойи сеюм 3000, ҷойи чорум 2000 ва ҷойи панҷум 1000 сомонии ҳамзамон аз тарафи мағозаи молҳои техникии Авранг ва ширкати сайёҳии Сайри Бӯстон ба иштирокчиёну меҳмонон тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. мувофиқи иттилои Бонки Миллии Тоҷикистон, қурби расмии асъор нисбат ба сомонӣ барои имрӯз чунин аст: $1 амрикоӣ баробар аст ба 10 сомонию 96 тира, 1 евро баробар аст ба 11 сомонию 88 тира, 100 рубли русӣ баробар аст ба 10 сомонию 13 тира.